салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. бародаро, чӣ хеле ки мебинем ки ман ҳам ранги шумо ғарибам ва дар ғарибиюм ва меҳнат мекунам. мавзӯи имрӯза дар бораи хайри муҳоҷирӣ мерава бародаро. аммо пеш аз мавзӯро сар кардан ба шумо як чиз тавсия додам ки рақамҳои рӯи экрана мебинед. ҳамин рақамҳоро занг мезанед. каналои ютуб ай 300 подписчика то 80 000 подписчикаро дорам дар фурӯш. метавонед харидорӣ кунед бо нархҳои арзон. вақте ки занг задед нархҳоша гап мезанам. меравем дар мавзӯи асосӣ. бародаро, як чанд рӯз шид ки хайри муҳоҷир видеоҳои беҳтарин кардистай, яъне дастгирӣ кардистай. дар ҳаққаш бисёри бад гапҳои бад гап мезанед. аммо як чиро фаромӯш накунед ки ҳар кас хатогӣ мекунад. ҳар кас хатогӣ мекунад, аммо хатогиша ислоҳ кардагӣ ва ҳози дастгирии мардумай. барои ҳамо биё ҳама сарҷамъ мешем ва дастгирӣ мекунем канали хайри муҳоҷира. агар ки канали марам ки дастгирӣ накарден, канали ӯро дастгирӣ кунед, ӯрам тоҷики мояй, шуморам тоҷики худ монед. аммо агар ки канали марам ки дастгирӣ кунед, бахшиш занги телефонӣ шид. бародаро, агар ки канали марам ки дастгирӣ накардем, гуфтам канали ҳаморо дастгирӣ кардем, ҳаму ё ки тоҷики хумонай. аммо канали марам ки дастгирӣ кардем, бародаро, канали марам ки 10 000 подписчик, сюжети ма ки гирон шид, ман хайри муҳоҷир неву омӯзиши муҳоҷир мешава, ё ки хайри омӯзиш мешава, фарқ надорад. яъне гуфтанем ки дастгирӣ кунед, масалан канали мо ки 10 000 шид, мо ранги ҳамо масалан мардума дастгирӣ мекунем ва хайри муҳоҷирда масалан барори кор кушоиши кор буга бародаро дуош битен, дастгириш кунед, лайк, комментария, поделит кунед видеоша. уна як бачара задян гирифтак, масалан сбор кард, пул ҷамъ кард ай муҳоҷиро ва Тоҷикистон рӯй кард. аммо як одам муҳтоҷманд буд, ҳаморо гирифт, дастгирӣ кард, рӯй кард. ҳозир агар мо шумо бикунем, барои мо вазбин меғалта. барое ки мо масалан ай як одам пул мегирем, ай ду одам пул мегирем, намереса пул. аввал масалан 50 сумам 20 сумам ки ай мардум ки ҷамъ кард, гирифт, Тоҷикистон рӯйш кард. бародаро, барои ҳамо чӣ накунед, дастгирӣ фаромӯш накунед. хайри муҳоҷир тирам роҳ афтода нашав. ҳамеша мо догу ҳастем. ба пеш.